бепоён ба кулли тамошобинон, инчунин ба кулли подписчикони шабакаи универсал Чабаров Муродали мебошад. Ассалому алайкум акаҷон, хуш омадед ба барномаи Дурдонахои Ромит. мегирам ба дасти худ қалам, менависам сатрҳои ман ба ту қарз кардам, ай ҳама ҷо овардам ба ту додам. вақте ки қарздоро дани дари маро мегиранд, чӣ ки ман таро фаромӯш мекунам? як вақт нигоҳ мекунам ба замин заданам, боғбон намедонам дар куҷо гирехта рафтад. дар ми кӯҳи баланд тақдири пастум додие, дар ҳини ҷавони нав шикастум додие. ромит минтақаи пур аз асрор, минтақаи пур аз мӯъҷизаҳо, манзараҳои зебо, обҳои мусаффо, чашмаҳои софу беғубор, руди кофарниҳон, халқи заҳматкаш, таърихи чандин асра, мардуми фарҳангдӯст, ҳунарҳои мардумӣ, ҷавонони ватандӯст. Ин ҳама дар барномаи Дурдонахои Ромит. ҷавонему ҷавониро бубинем, биё ҷону даме бо ҳам бишинем. ҷавонӣ гавҳари ноёб бошад, ки рӯзе меравад ӯро набинем. салому дуруди бепоён ба кулли тамошобинон, инчунин ба кулли подписчикони шабакаи универсал тв. ин барномаи Дурдонаҳои Ромит мебошад, ки дар ин барнома мо як нафареро даъват сохтаем, ки бо иҷро кардан ё ин ки хондани рубоятҳои халқию шеърҳои ошиқона каме ҳам бошад, таби мову шуморо болида мегардонад, ки ин шахс зодаи деҳоти Ромит Чабаров Муродали мебошад. ассалому алайкум акаҷон, хуш омадед ба барномаи Дурдонаҳои Ромит. қадами шуморо ба ин барнома шодбош мегӯем ва чӣ хеле ки мо медонем, шумо як истеъдоди худодод, як ҳунари худододе доред, ки доим бо хондан ё ки иҷро кардани шеърҳои ошиқона ё рубоятҳои халқӣ машғул мегардед. ба ҳамин хотир мехоҳем, ки ҳамин ҳунари шуморо каме ҳам бошад ба тамошобинон пешкаш созем. сараввал мо мехоҳем бифаҳмем, ки шумо нисбати тамошобинони шабакаи мо, нисбати тамошобинони барномаи Дурдонаҳои Ромит чӣ гуфтанӣ ҳастеду баъдан мо саволҳои худро баъри шумо пешкаш мегардонем. ассалому алайкум ҳамдиёрон ва мухлисони барномаи Дурдонаҳои дараи Ромит. бад боши акаҷон. хоб акай Муродали, саволи аввалини барномаи мо чун ҳарвақта ин аст, ки хоб чӣ боис шуд, ки шумо махсусан шеърҳои ошиқӣ хонданро ё ин ки рубоятҳои халқӣ хонданро яъне ки пеша кардед? вақте ки мо дар ҳини ҷавонии мисол ба ҳар як деҳоти дараи шимолзара сафар мекардем, хоҳ кӯҳистон бошад, хоҳ лаби дарё бошад, ҳамин шеърҳои ошиқӣ пеш омада. вақте ки
ба ҳамин кӯҳистон сафар мекардем. мисол дар вақти дарови аввал ин шеърҳо пеши назари меомад. майл меомад. вақти ҷавонӣ дуруст аст. ташаккури зиёд акаҷон. хоб мешавад ки аз забони шумо як рубоёти ошиқие бишнавем акаҷон? мегирам ба дасти худ қалам, менависам сатрҳои пуралам, то ки хони ёдам кунӣ, боз ҷавоб гардондаю шодам кунӣ. ин нома ба номи кас накардам, ин нома касе ҳавас накардам. ин нома зи ман ёдгорӣ, ҳар ҷо бошӣ нигоҳ дорӣ. ин хат ба забони безабонӣ, аз дил ба ту медиҳам нишонӣ. баҳори умр якбор аст, баҳори умр якбор аст, баҳори умр такрор аст. ба дунё ошиқон бисёр, на ҳар ошиқ вафодор аст. хоб акай Муродали, шумо шеър ҳам эҷод мекунед ё ин ки не? вале хисроҷон, мо дар ҳини ҷавонӣ бисёр шеърҳо эҷод кардем. хоб танҳо дар ин синни сол каме бошад якто дуташ ба хотир аст. хоб саволи мо чунин аст ки ҳамон шеъре ки шумо аввалин бор навиштеду эҷод кардед, агар ҳамон ба ёдатон мебуд, баҳри мухлисон пешкаш мекардед? албатта гаштем дара ба дара, ба ромити хуш манзара. ақлу ҳушта мебара, ромити хушманзара. пӯшидай куртаи шоҳира, гӯш кун аҳмад зоира. вақте ки ромид биёй, мехӯри гулмоҳира. акай Муродали, ҳамин майли шеърхонӣ дар шумо дар кадом вақтҳо эҳсос карда мешавад? майли шеърхонӣ бисёртар мо ба кӯҳистон баромадан дар фасли баҳор. албатта. табиат ҳамон чуноне ки зинда мешавад, ба ин табиат назар мекунем, шеър сар то по шеър аст. албатта дуруст аст. шеър аз мо табиат пайдо мешавад. вақте ки мо мебинем дар гулҳо шикуфта, албатта. табиатро сабзиашро мебинем, шеър пеши назари мо омодан мекунад. майли шеърхонӣ ҳам ҳамон лаҳза бисёртар ба пайдо кӯҳистон мебароем, дар кӯҳистон. беҳтарин аст. ташаккури зиёд акаҷон. мо танҳо ҳамин шеърҳои ошиқӣ мехонед тамом? не хисроҷон, мо метавонем ки шеърҳои фалакиам сароем, на танҳо як ошиқиро, балки фалакиам месароям. албатта. агар ин таркиб бошад 4 мисра иҷозат ҳаст ки баҳри мухлисон пешкаш гардонед? дило назди касе биншин, ки ӯ аз дил хабар дорад. ба зери он дарахте рав, ки он гулҳои тар дорад. таразугар надори пас, туразу рад занад ҳар кас. гаҳе қалбе маёзори, ки зардори, ки зардори. зимни ҳамин ҳамсӯҳбат мо пайхас будем акаҷон ки шухтабиат ҳам ҳастед. оё ягон қисса, ягон ҳикояи шухмазмуне медонед ки баҳри тамошобинон пешкаш гардонед? бале хисроҷон, як ҷавони дигаро нард медидад, як бачаи духтарро. вақто ки духтар бачаро мегуфтааст ки ба ман тамоми чизи хосгориро муҳайё кун, бача рад намекард. аз тамоми мағозаҳо рафта чалаи тилло, гӯшвори тилло барои духтар муҳайё мекардад. чизе ки хост овард ба духтар муҳайё кард. як рӯз аз рӯзҳо гузашт ки духтарро хостгор омад. дигар кас мехост ки духтар бачаро фарёд кунад, ҳамсӯҳбат шаванд, ошиқашро пурсид ки ошиқ маро фаромӯш кун, маро ба дигар кас шавҳар дода истоданд. бача дар ғазаб шуд. оё ҷавон, чӣ хел ман туро фаромӯш кунам? вақто ки ин қадар ман ба ту қарз кардам, ай ҳама ҷо овардам ба ту додам, вақте ки қарздоро дани дари маро мегиранд, чӣ хел ман туро фаромӯш мекунам? бовар ки беҳтарин акаҷон дай латифаи шумо гуфтагӣ ҳаловат бурдему. хоб як саволи дига акаҷон ки дар ҳамин ҳаёт шудааст ҳамин ҳолат ягон ҳодисае ки
ҳеҷ гоҳ аёдатон намеравад фаромӯш нашавандаи ҳамехе ҳодисаи шӯхиомез бошад. хисравҷон, дар ҳини ҷавонӣ бо дӯстонамон як вақт ба боғе назар карда даромадем. Дар ҳини гелоспаз буд. Рафтем бо ҷураҳоям ба тори як гелос баромадем. ҳамчунон гелос хӯрда истода будем, ки дар ми ҳолат боғбон ба наздамон омад. боғбон ба наздамон омаду хам шуда бо дост як химчаке гирифту ба мо гуфт: паданалато хаме. аз дар ми ҳодиса намедонем чӣ кор кунем. Аз тори ҳамун гелос ҳами бо ҷураҳоам ҳами саросема шидам. Ман худамро парстам ба замин. як вақт нигоҳ мекунам ба замин задан, боғбон намедонам дар куҷо гирехта рафтааст. дар ми ҳодиса ҳеҷ гоҳ аз назарам фаромӯш хот. беҳтарин акаҷон, ман хиёл мекунам аму ғазале ки саррӯи дед албатта ба тамошобинон писанд омадаасту каме кӯтоҳ аст. агар имконият бошад як ғазали дигаре баҳри тамошобинон пешкаш мекардем, албатта хуб мешавад. کوهی بلند تقدیری پستم دادیه در حینی جوانی نو شکستم دادیه وقتی همرا شادی خورم دادی وقتی من این آسوده رایگم دادیه کوی بلند برایم چی شود از درم خانه پر نور شود دوستان همه شاد و دشمنان کور شود. در جوانی دار پیران را عزیز، در جوانی دار پیران را عزیز، زان که پیری خود شود دایم عزیز، زان که پیری خود شود دایم عزیز. ҷаборов Муродали зодаи деҳаи Ромит аст, ки айни ҳол 45 сол дошта шахси меҳнаткаш ва ватандӯст ҳисоб меёбад. зеро ки дар вақтҳои холигии худ ҳамеша бо соҳаи хоҷагидорӣ, чорводорӣ ва зироатпарварӣ машғул мегардад. худи ӯ баён месозад, ки табиати зебои ин мавзеъ барои ӯ дар вақти машғули кор буданаш илҳоми шеърхониро пайдо мекунад. خب سوال آخرین برنامه‌مون اکه مرودالی این است که در همه زندگی در حیات فعالیت استاد یا اینکه یگان شاگرد تربیت کرده دارید شما؟ آیا ما استاد نداریم. ما این شعرهای که این همش یک استعداد خدا داده. البته درست است. وقتی که این شعرها مثال من از تلویزیون و رادیو بسیارتر تماشا میکردیم و گوش میکردیم، وقتی که همین سرایننده ها رو میدیدیم بسیارتر در دل ما پیدا میشد. بله. بهترین است. تشکر زیاد اکجان. البته اکه مرودالی درست میگن که این استعداد خداداد میباشد. زیرا که من فکر میکنم که نه به هر کس میسر میشود که خداوند چنین استعداد رو با او مناسب گرداند. بسیاری از جوانان امروزه رو اگر ما اهمیت دهیم، البته اونها جوان هستند و چنین استعدادها ندارند. خب در همین جا ما برنامه دردانه‌های رومیت رو خاتمه میبخشیم و اکای مرودالی از شما میخوایم بپرسیم که بهر تماشابینان شبکه ما یگان گفتنی داشته باشید. مرحمت. من همین رو گفتنی هستم که در اینجا این خیلی برنامه ها بسیارتر زیاد شوند. رحمت. در آینده ما کوشش داریم که بسیارتر به این برنامه ها اشتراک کنیم. در دل چی آرزوهای داریم پیشکش کنیم. جوانانی که در غریبی هستند با ما به این شعرهای ما نظر کرده این شعرها رو بینند و این دره رومید این دردانه ها رو بینند و بسیارتر مهر و شوقت اونها زیاد شود.
ташаккури зиёд акаҷон. мо ҳам дар охири барнома барои шумо барои дар зиндагӣ дар ҳаёт фаъолиятатон муваффақиятҳо хоҳонем. бигзор ки дар дил чӣ орзу чӣ таманниётҳое ки доред ҷомаи амал бикушад. дар ҳамин ҷо дӯстони азиз барномаро хотима мебахшему. аз ҳар яки шумо хоҳиш дорем ки ба шабакаи мо обуна шаведу лайк комментарияро фаромӯш насозед, зеро ки фикрҳои шумо ба мо лозим аст. ва ҳатман фикротона дар комментария нависед ки дар барномаҳои баъдӣ мо киро ба барнома даъват созем. дӯстони азиз боқӣ дар паноҳи худо бошед то барномаҳои оянда. худоҳофиз.